волидони Шамсиддин Зайнуллоев, як ҷавони қурбонии шиканҷа дар Тоҷикистон, тақрибан 2 сол боз талош доранд то омилони марги писарашон муайян ва муҷозот шаванд. марги нахуст писар ва ноновари хона фазои зиндагии хонаводаи Зайнуллоевҳоро ба куллӣ тағйир дод. 8 апрел ҳамин бегаиш мачит омадам ки ҳамин ҳамсоя Давид бачааш гуфт ки бачатонро дар ҳамин поён задесем. Ба мо қатъи модараш хестем Давида рафтем ки тонис бира рафтем ки ваёро сар додан ба мошинаш омад ҳамин хона дуромад. Баъд ҳамин коргарои орган баъди ним соат пас омадан ҳамин хона яташон омад пурсид гуфт як маслиҳат пурсум. Гуфтам ҳо пурси маҳрамат дуромадан 5-6 кас ҳаминҷа бачаи мара гуфтанд ту гунahgорӣ бояд бирем мо далил дорем бояд бирем қатъи ҳамон одам рӯпарӯ кунем. Баъд гирифтам бурдан рӯзи 8 буд 8 2015. Баъд ҳамун рӯзи 13 саҳараш бурдан бачаи моро морг дафридан. Задан киштан чӣ коре кардан задан киштан бурдан дар ҳамун морг фриданша. Бачамон саб саат бачаи саб саат буд таксист кор мекард давлат дар Миср. падар ва модари Шамсиддини ҷавонмарг дигар тавони муборизаро аз даст додаанд. модар мариз шудаву барои табобат ба Русия рафтааст. падари маъюб барои пайдо кардани омилони фавти писараш умед надорад. ҳамаи ҷо ҳам муроҷиат кардем. аппарати президентам мисол гуфтем ва ё мисол прокуратура роӣ кардан. маро инам даҷа ин прокуратурадам делаи моро ҳамаша гирифт қатъ кардан. даҷи моро файродам накардан. мисол не очаша файрод кардан, не адвокатора гуфтан. ҳамин хел гирифтан деларо через почта роӣ кардан. моро дамком овард дод ҳамин чизора ки делаи бачатон қатъ шидагӣ. Шамсиддин қабл аз маргаш тараддуди хонадоршавӣ доштааст. хонавода низ танҳо дар андешаи тӯй буданд. модар сару либоси арӯсӣ ҷамъ мекард. аммо марги нобаҳангом орзуҳои Шамсиддин ва наздиконашро ба хок бурд. вақте акам зинда буд ҳама нағз буд, зиндагӣ нағз буд, хурсандӣ буд. ҳай вақте ки акам нестай зиндагимон беҳад безебай. падарам касалай, модарам саломатиша ай даст додагай. ҳама лаҳза оздаёнунай, шӯхиёш, хандош. достони марги Шамсиддин Зайнуллоев аз ҷумлаи сарнавишти 13 қурбонии дигари шиканҷа дар Тоҷикистон аст ки дар китоби тозанашри тақдирҳои шикаста умрҳои рабуда ҷой пайдо кардааст. ин китоб бори дигар таваҷҷӯҳи ҷомеаро ба мавзӯи шиканҷа ва сарнавишти қурбониён ки ҳар яке ба таври мармуз ва ба иддаои волидон дар пайи лату кӯб дар маҳбас ё зимни боздошт кушта шудаанд ҷалб мекунад. ҳамчунин ҳамаи он қиссаҳое ки дар худи китоб ворид гардиданд ҳамагӣ 2 нафар аз онҳо зиндаанд, яъне қайди ҳаёт ҳастанд. боқимонда 12 нафар яъне ба марг расиданд ки наздикони онҳо хоҳиш доранд, наздикони онҳо мақсад доранд ки ба адолат бирасанд ва нафароне ки ҷиноят содир карданд ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида шаванд. аммо бо гузашти аз 2 то 5 соли талошу муборизаҳо барои исботи шиканҷа аз ин 14 хонавода аксарият ба он даст наёфтанд ки касе барои марги наздиконашон муҷозот шавад. модари Хуршед Бобокалонов, пизишке ки дар 33 солагӣ ба иддаои модар дар натиҷаи латукуби бераҳмонаи кормандони миллӣ сафавтид ҳоло дар Москав зиндагӣ дорад. дар айни ҳол мо шикояти инфиродӣ ба кумитаи созмони милали муттаҳид пешниҳод кардаем ва айни ҳол ин парванда шикояти мо дар он ҷо баррасӣ карда истодааст. то моҳи июни соли ҷорӣ эътилофи созмонҳои зидди шиканҷаи Тоҷикистон дар заминаи 37 ҳодисаи истифода аз шиканҷа дар боздоштгоҳҳо ва маҳбасҳои кишвар шикоят дарёфт карданд ки ин рақам дар муқоиса ба нишондодҳои 1 соли пеш 1.5 баробар зиёд аст.